Салому алейкум, шербачако, ҳама каса хуш омадед. Салому алейкум, алейкум салом, ҳама каса хуш омадед, шербачако. Ака укалар, алейкум салом. Салом, салом, салом алейкум ҳама каса. Билет 8 сомона, билетҳо ҳаста, гирифтан гирем. Шербачако, бозӣ наздик омадаста, билет аста, гирифтан гирем, насиб рӯзои наздик бозиро мемонем. Алейкум салом. Финал насиб боша, яқин кунлага финалда қоямиз. Алейкум салом, хуш омадед ҳама каса. Алейкум салом, ҳама каса. Салом алейкум, ҳама каса хуш омадед. Оя қачон bo'ladi? Насиб яқин кунлага финалда қоямиз, акаҷон. Ака, когда насиб, акаҷон. Ассалому алейкум. Алейкум салом, хуш омадед, акаҷон. Билет нархи қанча? 11 миң сум, акаҷон. Алейкум салом, хуш омадед. Омад. Раҳмат, сизга омад. Акай Бобирҷон, насиб болса, яқин кунлага, акаҷон. Алейкум салом, хуш келибсиз ҳама ака укалар, апа. Хеле хуш омадед. Алейкум салом, раҳмат шумо, шумотон бахайр бошад. Раҳмат шумодам, акаҷон. Ҳозир Тошкент Ситига, акаҷон. Алейкум салом, хуш омад. Салом алейкум. Бале, акаҷон, билет аста. Билет, акаҷон, билет нархи 11 миң сум, тоҷикати 8 сомонӣ, гирифтан гирем, бародаро, рӯзои наздик финал. Салом алейкум, акаҷон. Алейкум салом. Ман аз Тоҷикистон. Алейкум салом, акаҷон, зинда бошӣ. Алейкум салом, ҳамага омад, сизга омад. Мино. Ака. 70 рубл мешава, акаҷон, 70 рубл. Хай, бозии тақваи бародаро, ина шоҷӯза. На, акай безам эфида. Салом алейкум, салом алейкум, бародари азиз, салом алейкум, ака ва ҳама аз хуш келибсиз. Лайкни босман. И кадом канал? И Берус ТЖ. Берус ТЖ. Да, ҳа? ТЖ калон. Калон, да. YouTube. YouTube. Бародари азиз, ман лайкҳоро мезанем, классҳоро мезанем, дастгирӣ мекунем, ҳазор раҳмат. Ҳамаи шумо да худо тамошо лайкҳоро бизанед. Учи канал? O'zbekiston. O'zbekiston, olg'a. O'zbekiston olg'a, sog' bo'ling. Aqalli laykni bosamiz. Muhammadjon bilan bugun sizga бародари азиз, Муҳаммадҷон қати муин ҳамаша нишон метиҳам. Бо ина и канал кати карда десем, у бози отдельно, и бози отдельно. Хай ки насиб каса чи шакаҷон лайкҳоро бизанед. Ҳамаи омад. Мо шудани 44 сатин. Язди бозамоз финалам, иншалло ки яқинда bo'ladi. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz, akalar. Алейкум салом, хуш омадед. Салом ҳама каса, салом алейкум, ака Берус ТЖ барад. Алейкум салом, ака Сафар. Зинда бошӣ, акаҷон, раҳмат барои видео гирен. Номерора бигирен, акаҷон, 885 380, бародарои азиз. 885 380 990 кас сахна кунед, WhatsApp Душанбеси ҳам меояд. Алейкум салом, хуш омадед. Финал қачон? Яқин кунлага финал қояз, акаҷон. Хуш келиб, O'zbekiston салом. Алейкум салом. Билет bor, olingiz, akajonlar. Mana, akajon, Toshkent Cityga moshinlar, O'zbekistonga. Hamma kasa laykni bosinglar, aka ukalar, bilet bor. Mana moshin. Alaykum salom. Nechta bilet soni o'xshar, akajon, zinda o'yin shu. Ha, akajon, bo'ladi. Nasib yaqin kunlarga final. Laykni bosinglar, aka ukalar. Бародари азиз, лайкҳоро мезанем. Ака, мана шумо билет гирифтам. Саломат боша, акаҷони ман, раҳмат барои дастгириҳо. Насиб, акаҷон, рӯзои наздик финала мемонем. Бозӣ наздик омадааст, ҳаракат кунед. Ҳамин рӯи экрана ду бор, ду бор бизане, шерои нар бо хуб мешавад. Дигар бародарам хабардор мешаванд. Зинда бошед. Алейкум салом. Хуш омадед, акаҷон. Ака, 35 minglik bilet ham sizlarmi? Akajon, o 35 minglik Tahoe o'yini, ham mashina Shiron. Bu WhatsApp kartasi отдельно, u boshqa o'yin. Neta GT, u Toyota boshqa o'yin. Прямой эфир мекунем бозӣ. Бале, акаҷон, мо хабар мекунем, ҳамаро хабардор мекунем, бехабар намемонем, бародарои азиз. Ассалому алайкум, акаи. Иншалло, акаҷон. Алайкум салом. Насиб, рӯзои наздик мешава, акаҷон. Кредо. Салом алайкум, хуш омадед, бародарои азиз, зинда бошед. Раҳмат барои дастгирӣ. Тоҷикистон ройгар ҳам келед. Хоб, акаҷон, гап неёқ. Сен хуш келибsiz, aka, ukalar. Лайк deb bosinglar, aka, ukalar. Assalomu alaykum, aka, o'yin qachonga, xudo xohlasa? Alaykum salom, akajon. Nasib, akajon, yaqinga bo'ladi final. Rahmat, akajon, salomat bo'ling. Hamma kasa хуш омадем, бародаро. Номрои ҳамашинам хела 5000, 5000. Салом алайкум, хуш омадем. Бародаро, билет ҳастад, номрои 885 380 WhatsApp. 885 380 номрои WhatsApp. Салом алайкум. Алайкум салом, акаҷон, акай Комил. Бале, акаҷон, қариб омадестай. 100 дона осан тамошин. Иншалло, акаҷон, олинг, акаҷон. Берӯз бомба ба пеш, ҷоиза гап надорам. Саломат бош, акаҷон. Салом алайкум, ака. Алайкум салом, зинда. Алайкум салом, бачаи уча, зинда бошӣ. Худо нигаҳбонтон бошад. Бародаро, хуш омадем. Ҳам дуромадан баробар ҳамин рӯи экрана бизанем. Рӯи экрана мезанем, билетҳоро ра мегирем, ҳамаи мошина ҳаминҷа. Башқа билет нархи қанча? Акаҷон, бу o'yinni 11 ming so'm, akajon. Taxo o'yini 35 ming. Elektromobil Toyota, to'rtta elektromobil shunaqa Netta GT bor. 11 ming so'mlik. Alaykum salom. O'yin yaqin kunlarga, akajon. Bilet гирифтем. Акаҷон, аз кадом WhatsApp гирифта будем? Аз кадом бозӣ? Борам WhatsApp ша гап занеку. Ҳало ки ҳамаш ҳамин шаб ман роӣ карда будем. Ҳамага омад. Салом алайкум, Беҳрӯз ака, o'yin qachon? Alaykum salom, akajon. Yaqin kunlarga final bo'ladi, akajon. Ин, akajon. Shu moshin 11 ming so'mlik o'yinni. O'zbekiston olg'a, O'zbekiston, O'zbekiston, Tojikiston ba pеш, зинда бошӣ. Салом алейкум, ака. Алайкум салом, хуш омадед. Салом алайкум, акаҷон. Раҳмат. Алайкум салом, хуш омадед. Берӯз бомба пеш. Саломат бош, акай Ҳусейн. Рӯйхат ҳамеша дида. Акаҷон, нима рӯйхат ҳоҷи набуромада, акаҷон. Рӯйхата бурорем, насиб боша, гап бизанем. Тоҷикистон ба пеш, зинда бошӣ. Алайкум салом, ака, хуш омадед, акай Баҳром. Бозӣ мини шидестай. Акаҷон, бозӣ мини мешавад. Салом алайкум, ака, хуш омадед. Салом алайкум. Алайкум салом, акаҷон. Мавҷуда апаҷон, хуш келибсиз. Салом алайкум, апаҷон. Yaqin kunlarga final bo'ladi, akajon. Салом алайкум, ака. Алайкум салом. Насиб, yaqin kunlarga bo'ladi. Ман гирифтан номер омад. Саломат бошед. Гирифтан гирен, касе 10 та мегира, як та дигар билет подарка меравад. Акам, мен ки акам мен. Ака Бахтиёрҷон, WhatsAppда yozing, повтор biletlarni tayyorladi, biletingiz keladi, akajon. Assalomu alaykum, salom, xush omading. 11 ming so'm. 11 ҳазор ҳаст. Бигири 8 сомонӣ, ба тоҷикӣ 70 рубл бошад. Акай Усмонҷон, 8 сомонӣ ай. Билетҳо 8 сомонӣ. Финал насиб яқин кунлага белад, акаҷон. Ассалому алайкум. Билет гирифтан. Алайкум салом. Дар WhatsApp калон WhatsApp рафта будем, акаҷон. Бор бинависен ку. Ҳамага омад. Sizlarga ham omad, akajon. Лайк deb bosinglar, aka, ukalar. Rahmat поддержка uchun. Akajon, rahmat барои дастгирӣ. Рӯзои наздик финалам мемонем. 11 ming so'm, akajon, bir dona bilet. Ay ta'mir tashlabdi, iltimos, buni qurib bering, iltimos. Xo'p, akajon, qaysi WhatsAppda yozding, akajon? Shuni ham bir yozing, hali boramiz, biletni повтор tashlaymiz, akajon. Alaykum salom. Yaqin kunlarga bo'ladi, akajon, final. Mana, akajon, просто мошин бомба. Бомба мошин. Барои ҳама омад. Саломат бош, акаҷони ман. Дига ҳам насиб қилиш, иншалло. Алайкум салом. Салом алайкум ҳама каса. Ман шу номрам 5000. Просто мошино гизалай бадан, бародаро. Касе мезана, оши ҷони шава. Bitta мошин кутib bo'lamiz, inshaalloh. Бале, акай Меҳробҷон, 70 рубл. 8 сомон, акаҷон. Ҳашт узбеки чӣ мешавад? Ҳашт. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz. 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 8 somon bo'ladi, akajon. Хуш омадем, хуш омадем, бародару. Тоҷик омад, ҳамага соғ бонед. Акаҷоно, инаи бозии тахоя, тахо мегӯянд ку, бозиш чанд сумӣ буд ира? 27 сумӣ. 35 ҳазор бекати тахоай, бозиш дигай. Насиб, акаҷон, акай Нурбек, ҳаракат qilyapmiz, акаҷон. Ҳаракат qilamiz, tezroq o'yinni o'tkazay. Nasib, yaqin yaqin o'yinni bu start beradi. Sham 5 rubl. Салом алейкум, хуш омадед. Ҳама каса хуш омадед. Бародаро, ҳаракат кунед. Бетакоро бигиред, рӯзои наздик бозиро бигзаронед. Алейкум салом, раҳмат, yaxshisan? Nima gap bor? Насиб, акаҷон, yaqin kunlarga finalga qo'yamiz, акаҷон, билет bor. Ака Гулмуродҷон, бизане, бо ҷа аксия мешава ку, рӯзои аксия бигирем, бо девонаи бад мешава, баъд номрош подарка мешава. Ака Абубакрҷон, арзон, бародари азиз, қимат кунем, ба бисёр бародар гирифта наметавонад, барои ҳамин ҳам нархи чӣ мегӯянд, дастрас. Ака Нурбек, раҳмат, акаҷон. Ассалому алайкум, чек шуда, ватсап 80 80 партем. Бале, акаҷон. Ака, чӣ зинда бошем. Ассалому алайкум. Алайкум салом, акаҷон, хуш келибсиз, ака. Лайкni bosinglar, aka ukalar. Акаҷон, лайкҳоро бизанед, я бача. Медурӯен, лайкҳоро назадан бибурӯен, бай хина мешавад. Ду бор рӯи экранда бизанед, тамом. Рӯзи финала насиб мемонем. Зинда бошен, раҳмат барои дастгирӣ. Ман бисёр билет дорӣ. Саломат бош, акаҷон, бисёр билет, раҳмат, акаҷон, миннатдорум барои дастгириҳо. Ака, иншоалло, ягон беҳтарин мошинаша бизанед. Зинда бошед, акай Баҳром, акай Нурбек, хуш омадед, зинда бошед, раҳмат. Бародаро, рӯзои наздик финалам мемонем, билетш кам кам мондай. Бозиро мегзаронем ба дастгириҳои шумо. Рӯзи бозӣ омадан метавонед, бозида иштирок кунед. Касе ки ҳамин мошинои акаҷон, инам да бозиай нигоҳ кунед, полный ход. Як бозии 8 сомона дар сета квартир, 31-та мошина, бародаро, инаишам 5 ҳазор. Як таи дига, ду таи дига ҳамеа, бародаро, ду таи дига, як таи дига цвети сурх бояд шава, як таи дига буд, дига намуд. Ду таи дига ҳами электромобилай, ба инаи шоҳҷоиза. Инаи чанд? Бозӣ ҳамаш дар бозӣ. Анаи мошини десен тахоя, и бозии узбекӣ да чи да 35 ҳазора да 27 мешавад, чанд мешавад? И дигар бозӣ, и мошинош 20-та мошин аст. Дигар бозӣ анаё да 8 сомона. Уш 27 сомона, 28 сомона бозӣ. Инаи билети 8 сомона, бомба. Ёқ. Yo'q, ай, зинда бош, лекин мошина гап yo'q. Ай, sog' bo'ling, akajon. Final qachon? Yaqin kunlarda, akajon, gap yo'q, bomba. Sog' bo'ling, akajon. Ай, мошиноро хитон медонед, просто мошинои необычный. Ай, бинасне, ки кадомаш маъқул шуд, иш соза ё инаи сафеда куш. Ай, бо дутаи дигара монем, баъд бо дига мешавад. 10 та багирам, ака. Хоб, гап нест, акаҷони ма, чека мепарте, ҳамеша билетото, ҳамата билетото меоям, ватсап да менависе. Ҳай, ози куштаги калдиш дасти бачаҳо да. Финал қачон, ака? Акаҷон, соғ болен, яқин кунлага финал белада, акаҷон, ҳаракат qilyapman. Мошино просто необычный да, бигирем, казе мезана, ош ҷону шава. Кори хайр, ху мошин пачка, мошин пачка дига. Ҳар душа зинда боша, акаҷон, зинда боши, шина. Ҳаракат кунем, бародаро. Алайкум салом, зинда боши. Хай, кабутака дида будем ку, кабутака я пашка ӯзбек меган, ҳамҷо задаги. 10 дона, 10 дона билет кати зад, якта дига подарка рафта, 11 дона билет кати мошини кабуд буд. Салом, ака, шумо кай бозӣ мешава? Мошина ман кай мети? Алайкум салом, акаҷон, нима рӯзои наздик мешава, акаҷон, ҳаракат кардасем, мошинтон омадан мегирем, акаҷон. Чӣ вақт бесай хира, бардоро, качество хирая, бо куд нависем оҷа бо ку. Омад ҳамаго, бахайр. Ман хел то баъд дестам дар телефон соб нашида. Ин акай берун. 52. Лайкро бизанед, лайкni bosinglar, iltimos, layk bosinglar. Shu mashinalar sizga nasib qilsin, shu mashinalar sizga nasib qilsin, akalar. Ko'rdingizlar, Neta GT, Neta GT, yana Neta GT bor. Качествоаш безева. Качество эфир. Ша нишон метиҳав, бачаҳо нишон. Интернет агар безеб боша, хеле бикша безеб. Я бор салом алейкум, бародар азиз. Нигоҳ кунед, агар качество безеб боша и эфирда, эфири Беҳрӯз TG 01 дори ютубда, Беҳрӯз TG 01, ака колар, агар u efirga, Беҳрӯз TG o'yinga, Беҳрӯз TG главныйga nima efir yomon bo'lsa, качество xira bo'lsa, Behruz TG 01 ga kiring, akalar. Efir qilyapman YouTube, Behruz TG 01 yozing, YouTubega chiqadi, kiring, savol bo'lsa, javob beramiz. Hammangizga omad. Men bu bilan efir qilyapman, javob berib kommentariyalarni. Hammaga omad, laykni bosamiz. Бардаро, будуре канали Беҳрӯз Тҷ 01, будурем, бардаро, эфир тоза уҷа. Зинда боша, раҳмат барои дастгириё. Ҳай, бахшиш зиёд, ки связь безебтар.